салом дӯстон, рӯзи даҳум дар ҷоми ҷаҳон ба мо бозиҳои зебо ва ҳангомаҳо тақдим кард. Дар ин рӯзи рақобатҳо дар гурӯҳи С ва Д бозиҳои муҳим баргузор шуданд. Дар гурӯҳи якум дастои миллии Фаронса, Дания, Австралия ва Тунис қарор доштанд. Фаронса баъд аз ду ғалаба дар ду даври якум аллакай дар плей-офф буд. Натиҷаи ниҳоӣ шуморо ба ҳайрат меорад ва дар он гурӯҳ низ воқеаҳо ба тавре шакл гирифт, ки мо бояд онро шарҳ диҳем. Албатта рӯзномаи ҷоми ҷаҳон имрӯз ҳам ҳаст. Ғайр аз ин дигар хабарҳои муҳим пешниҳод мешавад. Шумо агар ба ин видео лайк монда ба канал обуна шуда бошед, мо сар мекунем. Ва ҳанӯз даври сеюми ҷоми ҷаҳон дар Қатар ба эҳтимомшавии худ наздик омадааст. Моро бозиҳои ҳалкунанда дар гурӯҳҳои интизор мебошад. Канада пеш аз рафтан ба хонаи худ метавонад Мароккоро мағлуб созад. Хорватия ва Белгия байни худ дар гурӯҳ зуртаринро муайян мекунанд. Мунтахаби Олмон ҳамаи кӯшишҳоро мекунад, ки Коста-Рикаро шикаст диҳад. Ҷопон бошад қувваи худро бо Испания месанҷад. Чӣ гуна сюрпризҳо моро мунтахабҳо тайёр карданд? тамошои бозиҳоро бо 1x боз ҳам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. чемпиони ҷаҳон дар гурӯҳи худ зинаи якумро танҳо дар сурати мағлубият бо ҳисоби калон аз даст медод. рақиби фаронсавиҳо дар даври охирини гурӯҳӣ мунтахаби Тунис гардид. африқоиҳо дар ду бозии якум дар хатти дифоъ бозии устувор нишон дода тавонистанд. барои Фаронса ин бозӣ умуман дар кор набуд ва инро аз интихоби ҳайят дарк карда мешуд. дар нимаи дуввум Ваҳби Хазрӣ ба задани гол даст ёфт ва каме хурсандӣ ба кӯли Тунис бахшид, чун дар сурати ғалабаи ин тим ва бохт ё мусовии Австралия, африқоиҳо ба плей-офф мебаромаданд. ва аммо дар бозии баробар, ки он ҷо Дания ва Австралия бозӣ мекарданд, гол зада шуд ва онро ғайриинтизор австралиягиҳо заданд. Меттью Леки дастаи қитъаи Осиёро ба даври яккашниҳоӣ баровард. аз гурӯҳи Д тимҳои миллии Фаронса ва Австралия ба плей-офф баромаданд. Австралия дар ҳар сеи бозӣ якум шуда гол заданд. дар ду бозӣ ба дарвозаашон гол сар набуданд. Дания ва Тунис танҳо ду голӣ заданд, яъне Австралия тасодуфан дар даври яккашниҳоӣ нест. дар бозиҳои гурӯҳи С мунтахабҳои Аргентина, Полша, Мексика ва Арабистони Саудӣ шомил буданд. пеш аз бозиҳои даври сеюм гурӯҳӣ дастҳо бо ҳамин тартиби гуфтаи ман дар гурӯҳ қарор доштанд. ҳамаи кишварҳо имконияти баромадан ба марҳилаи плей-офф доштанд. Полша бо Аргентина мубориза мебурданд. барои аргентиниҳо лозим буд, ки ҳатман ғалаба ба даст оранд, то бо ишғоли зинаи якум бароянд. дар акси ҳол онҳо бо Фаронса дар плей-офф бозӣ мекарданд, вале аргентиниҳо соли 2018-ро такрор карда намехостанд. бозиро Месси ва ҷураҳояш хеле хуб оғоз карданд. аввалин маротиба дар ин ҷоми ҷаҳон бозии маънодори Аргентина дида шуд. нақши Скалони маълум буд ва он кор мекард. дар охири қисми якум пеналти гузошта шуд ва Лег Месси онро бо гол анҷом дода натавонист. Шенси дар бозии дуввум паёпай пеналтиро баргардонд. қисми дуввум бо голи ниҳмиваргари Аргентина Макалистер шурӯъ шуд. бозии аргентиниҳо боз беҳтар шуд. дар ниҳоят як намояндаи дигари премер-лига, бозигари Ман-Сити Хулиан Алварес, як голи дигар зада ҳисобро 2-0 намуд. бозии параллел байни тимҳои миллии Мексика ва Арабистони Саудӣ ҷараён дошт. он ҷо ҳам дар қисми дуввум ҳисоб 2-0 ба нафъи мексикоиҳо шуд. рақобати асосӣ дар байни Полша ва Мексика барои зинаи дуввум шиддат гирифт. ҳамаи нишондодҳо баробар шуданд. фарқияти голҳои ҳар дуи тим ба 0 баробар шуд. ҳисоби бозии байни худиашон ҳам 0-0 буд. меъёри сеюм ферплей буд, яъне дастае ки корти зарди камтар дорад ҳамон мебарояд. бозии Аргентина ва Полша бо ҳисоби 2-0 ба итмом расид. кӯли Полша тамом шудани рақобати Арабистони Саудӣ ва Мексикаро интизор шуданд. он ҷо дар охир ҳисоби 1-2 шуд. арабҳо гол заданд. ҳисоби 3-1 Мексикаро ба плей-офф мебаровад, аммо вақт барояшон кам буд. Полша аз тамом шудани бозии параллел бо ҳисоби 1-2 хурсанд шуда, кӯли бозингарон хурсандӣ мекарданд. ҳамин тавр аз гурӯҳи С ба даври яккашниҳои Аргентина ва Полша баромаданд. дар ин марҳила Аргентина бо Австралия ва Полша бо Фаронса бозӣ хоҳанд кард. Мбаппе ва хабари рафтани ӯ боз авҷ мегирад. бозингари 23 сола танҳо тобистони гузашта бо дастаи ПСЖ шартномаи ҳамкорӣ ба маблағи калон имзо кард. баъд аз гузораи чанд муддат амлагари фаронсавӣ боз дар андешаи рафтан аст. гуфта мешавад, ки ин навбат шайхони араб Мбапперо ба ягон ҷо иҷозаи рафтан нахоҳанд дод. роҳбарияти ПСЖ ин навбат ба фарқ аз тобистони гузашта фишангҳои фишор овардан ба Мбапперо дорад. фишанги аз ҳама асосӣ шартномаи кунунии ҳамлагар мебошад, ки дар он имзои худи Мбаппе аст. ба иттилои Мбаппе мехоҳад тобистони соли 2023 ба дастои дигар равад. ӯ пеш аз оғозшавии ҷоми ҷаҳон хоҳиши рафтан аз ПСЖ-ро баён кардааст.
гуфта мешавад ки ин навбат Мбаппе ба агенташ супориш додааст ки ба ҳангоми ҷараёни ҷоми ҷаҳон бо дастҳои кишварҳои Испания ва Англия гуфтушунид анҷом диҳад. баъди ҳамаи ин роҳбарияти ПСЖ шояд пушаймон аз нафрӯхтани Мбаппе шавад. хотиррасон мекунем ки Реал Мадрид омода буд то барои ба сафи худ хондани Килиан ба хазинаи парижиё 180 миллион евро пардохт кунад. Ансу Фати ба дастаҳои Премер-лигаи Англия лозим аст. бозингари ҷавон дар дастаи Барселона вақти хеле ками бозӣ дорад. ин метавонад сабаби асосии рафтани футболбози мазкур аз сафи Каталониё шавад. бозингари 20 сола ба ҷоми ҷаҳон ҳам даъват шуд ва метавонад яке аз чеҳраҳои асосӣ шавад. ду дастаи топи Англия ба суроғи Ансу Фати мераванд. инҳо Ливерпул ва Манчестер Сити мебошанд. барои Мерсадио Фати дар канори чапи хатти ҳамла лозим аст. пас аз рафтани Садио Мане дар ин мавқеъ як нафари пайдо нашд ки барқарор бозӣ кунад. Луис Диаз аст ки ин бозингар гуфта мешавад хеле зиёд осеб мегирад. барои ин ҷойгузини Садио Манеро ливерпулиҳо маҳз дар симои кӯдаконаи Ансу Фати мебинанд. Манчестер Юнайтед мехоҳад ҷои Криштианоро пур кунад. пас аз қадди шартнома бо ҳамлагари 37 сола то ҳол ба хатти ҳамлаи манкуниянҳо ҳеҷ кас даъват нашудааст. таомпули Ансу Фати 1 миллиард евро дар шартномааш дард шудааст. Фати бояд пеши аз ҳама худаш аз Каталониё хоҳиш кунад ки пули нақди ӯро дар қарордоди ҳамкориаш арзон кунанд. чунин миқдор пулро барои футболбози 20 сола ҳеҷ дастаи пардохт нахоҳад кард. Криштиано Роналдо ояндаи худро маълум кард. ӯ минбаъд дар биёбонҳои мамолики араб хоҳад буд. дастаи Ал-Наср аз Арабистони Саудӣ ба Криштиано пешниҳоди ғафсеро кардааст ва ҳамлагари 37 сола ният дорад то онро қабул кунад. гап сари 500 миллион евро барои дуним мавсим меравад. гуфта мешавад ки ягон дастаи аврупоӣ чунин шароитҳоро барои Криштиано муайё карда натавонист. дастаҳои MLS ҳам дар чунин ҳолат қарор доранд. тибқи хабарҳои ахир масъалаи гузариши Роналдо ба дастаи арабӣ дар фазаи охирини худ қарор дорад. гуфтушунидҳо хеле хуб оғоз шуданд ва дар муҳити дӯстиву рафоқатӣ ҳамдигарфаҳмӣ идома ёфта истоданд. барои популяризатсия ё оммавӣ гардонидани футбол дар Арабистони Саудӣ Ал-Наср омода аст ки тамоми киссаҳои худро холӣ карда пулҳои таги болиштро ҳам барорад. тобистони гузашта метавонистем шоҳиди ин трансфер шавем, вале он вақт Криш дар интизори пешниҳоди хуб аз дастаҳои иштирокчии Лигаи Чемпионҳо буд. акнун Роналдо дар ғуруби корномаи худ аз чашмо дур меравад. дар Арабистони Саудӣ футболбози португалӣ таги сум ғарқ мешавад. ҳарчанд дар масъалаи молиявӣ Роналдо бояд мушкилӣ надошта бошад, аммо 500 миллион дар дуним мавсим пули бедарди миён ба назар мерасад. агар ин трансфер амалӣ шавад, футболи Аврупо нобиғаи зиндаро аз даст хоҳад дод. дар сурати гузариши Роналдо ба дастаи Ал-Наср футболбозони тоҷик бо ӯ метавонанд бозӣ кунанд. агар Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳои Осиё бо ин даста дар як гурӯҳ қарор гиранд, мо Роналдоро дар душанбе мебинем. шумо дӯстон дар ин бора чӣ фикр доред? оё ин трансфер рух медиҳад ё ин ки Криш карьераи худро дар Аврупо идома хоҳад дод? ақидаҳои худро дар комментария нависед. ин барои мо хеле муҳим аст. бо ҳамин тамом воридам ки эҷодкорӣ ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обунашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.